ассалому алайкум ҳамтонони азиз, тоҷикони олам, зинда саломат, хонавод сарбаланд бошед. Ҳамин мавзӯи худризоӣ як чӣ мегӯям мусибати асри мо ҳисобида мешавад. Мусибат барои чи аст ки барое ки асри чи аст, 21 аст, интернет ва чӣ мегӯям асри технология. Мусибат аст барои он ки мо саломатиеро аз даст медиҳем. Ҳамин инсонҳое ки ҳамин корро мекунанд, ҳамин халқи мо, мусалмони мо саломатиашонро аз даст медиҳанд. барои ҳамин мо бояд ки шуморо бояд ки гуфта истем. Агар рамазонда ҳаст бо одамое ки ба гуноҳ даст мезананд. Бале, ҳаст одамое ки ҳамон инсонҳое ки пеши рамазон чӣ коре ки карданд ку ҳамонро дар рамазон бо иҷро мекунанд. Ба монанди чӣ? Мисол аз шумо мисол меорам. Мисол зане ки пеш аз ҳомиладорӣ агар бачадонаш ягон иллат дошта бошад, дар вақти ҳомиладорӣ ҳамон иллата мисол ҳис мекунад. Ба монанди дар вақти моҳона агар ки дард мекард, мисол дард ҳис мекард дар бачадон, дар вақти ҳомиладорӣ ҳам дард дар мон дида мешавад. Анакун ягон мисол гурдахош агар мушкиле дошт пеш аз ҳомиладорӣ, гурдахош тобат накард, мисол зани пеш аз ҳомиладорӣ, дар ҳомиладориш ҳам гурдахояш дардро хабар медиҳад. Чизе ки пеш аз ҳомиладорӣ буд он дарду мисол беморӣ, дар ҳомиладорӣ ҳам ба онҳо аён мешавад. Анами моҳи шарифи рамазон ҳам ҳамин хел аст. Касе ки пеш аз рамазон чӣ гуноҳе ки карду, мисол дар рамазон омадан дарҳоло аз гуноҳ даст намекашад. Он инсонҳое ки пеш аз рамазон гуноҳ накарданду аз гуноҳ даст кашиданду аз гуноҳҳо дурӣ ҷустанд, онҳо дар моҳи шарифи рамазон ба гуноҳ даст намезананду мисол ки бо моҳи шарифи рамазон омадан наздик ба Аллоҳ таоло наздиктар мешаванд ва мисол бо воситаи рӯза гирифтан имоншон бақувваттар мешавад. Он инсонҳое ки ба худризоӣ даст мезаданду мисол ки зино мекарданд пеши моҳи шарифи рамазон, ё ки арақ менӯшиданду, сигарет мекашиданду, нос мекашиданд, дар моҳи шарифи рамазон барои онҳо бисёр душвор мешавад. Мисол носкаш кайфи носаш мегирад, сигареткаш кайфи сигареткашиаш меояд, арақхӯр кайфи арақхӯриш меояд. Баъд ӯ чӣ хеле рӯза мегирад? Тасаввур мекунед ки одами арақхӯри сигареткаш, носкаш дар рӯза чӣ хел худаш ҳис мекунад? Барое ки дар рӯзахӯриаш доим вақти соаташ қатъи сигарет мекашад, нос мекашад, арақ мехӯрад. Дар рӯза омадан вай тасаввур мекунед ки дарҳол дар моҳи шарифи рамазон якбора онро тарк мекунад? Албатта ки не. Тарк намекунад. Ба он шарте ки пеш аз рамазон 2-3 моҳ пеш аз рамазон, камша ним сол пеш аз рамазон бояд ки кӯшиш кунад ки ҳамон чизҳоро тарк кунад, аз худ дур кунад. Моҳи шарифи рамазон чӣ гуна ки инсон мисол намоз тарк намекунад ку, вале моҳи шарифи рамазон ҳамин аст ки мисол ки чизе ки дар вобастагӣ дорад ба моҳи шарифи рамазон ҳамроҳ чӣ хел гӯям шумо мисол намоза мо доим пос медорем ку мисол чӣ хел гӯям шумо рӯза мисол намоза мо қазо намедорем, тарк намекунем, дар вақташ мисол адо мекунем. Покиза шартҳои чӣ ҳастае намоз? Шартҳояш ки пой ба таҳорат, ният, ҷои тоза, либоси тоза, шартҳои намоз ҳамин аст, рӯ ба тарафи қибла. Шартҳои рӯза чӣ ҳастае? Шартҳои рӯза ки тоза будан, арақ нахӯрдан, сигарет накашидан, нос накашидан, мисол ки тоза, бо зан наздик нашидан, бо ҳамсари худ мисол ки буса накардан, дар оғӯш нагирифтан, ин шартҳои моҳи шарифи рамазон аст. Тасаввур мекунед ки инсоне ки нос кашид, сигарет кашид одат кардагӣ бошад, дар моҳи шарифи рамазон чӣ қадр барои вай душвор мешавад. Инсоне ки намекашад нос, сигарет намекашад, мисол ки нос намекашад, арақ нӯшидагиам наменӯшад, барои вай барои ин гуна инсонҳо моҳи шарифи рамазон як роҳат аст. Чӣ гуна ки инсон санатория меравад ки як ҷо ба тарафи кор мефиристоданд вақти мисол СССРда, ё ки инсонҳо мисол ҳаст ки санатория дамгирӣ мераванд, ҳамчунин ки як ҷо дамгирӣ истироҳаткунӣ фирстодагӣ бошанд аз тарафи кор, ё ки худаш ба дамгирӣ. Ман худам аз тарафи аз пеши худам ҳеҷ кас маро роя намекард вақти кор мекардам, бо ягон занҳо ҳамсӯҳбат шуда ба чӣ мерафтем, Хоҷаоби Гарм мерафтем. 5 рӯза, 10 рӯза хеле мерафтем Тоҷикистон Ландан. Мерафтем истироҳат кардан дар тобистон. Дар вақти таътили тобистона чӣ мегӯянд, донишҷӯҳо, мактабхона ба коронамон мисол муаллимаҳо мерафтем дамгирӣ, чӣ мегӯянд, истироҳат кардан ба Хоҷаоби Гарм. Ҳамин гуна инсон вақте ки рӯза мегирад ку хел мо Хоҷаоби Гарм агар ки дамгирӣ барои ҷисм агар мерафтем, дар ин моҳи шарифи рамазон рӯҳи мо дам мегирад. Бале, рӯҳи мо равоншиносон мегӯянд ку рӯҳи равонии мо дар моҳи шарифи рамазон дам мегирад, роҳат мекунад, истироҳат мекунад. Чӣ гуна дам мегирад? Бинед одам вақте рӯза мегирад ку чӣ хел бо як кас ҷанг карда наметавонад. Бо як кас
қаҳр ғазаб карда наметавонад ва як кас чӣ мегӯянд хеле ба қаҳр омада наметавонад. барои ин пеш ҳамои шаҳри Рамазон инсон худаш тайёр бояд кунад, ки ба мои шаҳри Рамазон чӣ қадр мо қувват тавоноии гирифтани мои шаҳри Рамазонро дорем ё ки не. қуввати гишнагӣ ташнагиро метавонем, гишнагӣ ташнагиро метавонем, лекин сигарета мисол накашида чӣ хел меша, носа накашида чӣ хел меша, арақ хир бошад арақ нахӯрда чӣ хел меша. Одаме ки намоз нахондагие, намоз нахонда омада дар Рамазон намозашо сар мекунад ва баъди Рамазон мепартояд. Чӣ гуна торат кардан, намоз хондан барои ин гуна инсонҳо осон несте, барое ки ин гуна инсонҳо чӣ мегӯянд танбалӣ кардан дар Рамазон омада барои душвор мешавад албатта. ҳам ҳамин гуна ҳамватнони азиз. Зинда саломат хонак сарбаланд бошед. Подписаться, лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Медарам шумо.